салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед ва имрӯз мо беҳтарин хабарҳои ММАро ҷамъоварӣ кардаем ки пешкашатон менамоем. Дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. тамошои бозиҳо ва муҳрибаҳои варзиширо метавонед бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. даромада регистрация кунед ва бо истифода аз промокоди шермардон дар аввалин бори баланспуркунӣ баробар ба маблағи гузоштаатон то 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. силкаи даркорӣ дар комментария. Арман Сарукян оиди муҳрибаи пешина бо Махачев. Рақами аввали рейтинги UFC дар вазни сабук Арман Сарукян хатои худро дар муҳриба ба Ислом Махачев, ки дар UFC Fight Night 149 дар моҳи апрели соли 2019 баргузор шуд, чунин гуфт: "Ман кӯшиш мекардам ки ӯро ба зудӣ шикаст диҳам. Ман набояд ин корро мекардам, зеро ӯ худро хеле хуб муҳофизат мекунад. Ман бояд ҳам дар стойка ва ҳам дар барба меҷангидам. Ман бояд аз барба кардан дида бештар дар стойка меҷангидам", гуфт Сарукян. Ёдовар нашавем ки реванши Махачев ва Сарукян мусобиқаи UFC 311-ро ки 10 январ дар Лос-Анҷелес баргузор мешавад, роҳбарӣ мекунад. муҳрибаи асосии чорабинии S182 финали Гран-при дар вазни нимвазнӣ байни Фаридун Одилов ва Адлан Ибраҳимов хоҳад буд. 15 декабр дар Москва мусобиқаи S182 баргузор мешавад ки дар доираи финалии Гран-при дар дивизиони нимвазнӣ байни Фаридун Одилов ва Адлан Ибраҳимов муҳриба баргузор мешавад. дар ин баробар муҳриба инчунин камарбанд қаҳрамонӣ низ ба ғолиб дода мешавад. дар як суҳбаташ Фаридун Одилов гуфт ки ӯ омода аст дар ин муҳриба дар замин муҳриба карда тавонои худро бисанҷад, яъне зиёдтар дар барба худро бисанҷад. Я очень хочу проверить его борьбу и свою, на каком уровне я сейчас борюсь. Конечно, я хочу бороться, попробовать, посмотрим. Пусть он будет бороться со мной. Смогу ли я ему поставить свою защиту? Смогу ли я защищаться от его проходов, две ноги? умедварон мекунем ки Фаридун дар ин муҳрибааш даст боло мешавад. варзишгари тоҷик ҷанговари UFC Муҳаммад Наимов дар як суҳбаташ чунин гуфт: "Ба гапҳои мураббӣ гӯш диҳед, волидонатонро ҳурмат намоед, ба худо ва ба худ боварӣ кунед. Ин калиди муваффақият мебошад." ёдовар мешавем ки Муҳаммад Наимов дар вазни нимсабуки дивизиони UFC муҳрибаи навбатии худро зидди намояндаи австралиягии Кан Офли 1 феврал дар шаҳри Эр-Рёд мусобиқаи Fight Night 250 мегузаронад. Наимов бори охир моҳи июни соли 2024 дар мусобиқаи UFC on ABC 6 ба октагон баромада дар даври сеюм аз ҷониби Филиппе Лима шикаст хӯрд. дар ҳисоби ӯ 11 ғалаба ва 3 мағлубият вуҷуд дорад. Офли охирон муҳрибаашро моҳи августи соли 2024 дар мусобиқаи UFC SPN 62 баргузор кард ки дар даври дуюм аз Майрос Сантос нокаут шуд. дар ҳисоби ӯ 11 ғалаба, 3 мағлубият ва 1 ничия ҷой дорад. ташаккур ки видеоро то ба охир тамошо кардед. дар видео лайк гузоред ва мо бо шумо хайр хуш мекунем. хайр дӯстон.